Салом алейкум, бардор. Ина, бардор, iPhone 15 Pro Max Таиланд дорум, S24 Ultra Таиланд дорум. Я, бардор, 1,5 ҳазори акция кагем Қарғанда, бардор. iPhone 15 Pro Max Таиланд 1,5 ҳазор, S24 Ultra 1,5 ҳазор. Бардор, магазин якайспон ҳамиш хуба, ки шумо телефони кӯнатона биёрем, боло шунтен. Redmi мегири, iPhone мегири, Samsung мегири, Honor мегири, Huawei мегири, Realme мегири, Jingo мегири, любой телефона, бардоро, биёрем, ман қабул мекунам, боло шунтен, телефони пачка пачка кунем, бардор, мекунем. S24 Ultra Таиланд зур рафтеса, 1,5 ҳазор сомон акция кардем. iPhone 15 Pro Max Таиланд 1,5 ҳазори акция кардем, бардоро. Беин набигирем, бирем магазин якасму Қарғанда. Ина iPhone 15 Pro Max ози оригиналш, бардоро, 15 000 сомон. Асуми дута се табақаи ози қимато нарафтесан, тайлано зур рафтесан, тайланош, бардорош. Ҳамиш хуба, ки агар айди да бигир, та мере даст навиш мекунӣ. Агар оригинал боша, айди да бигир, та, бардоро, мусур мешава. И мақсад и тайлано ҳамиш бурум. Агар ина айди да бигир, та мере даст навиш мекунӣ, оригинал намешава, мақсад запчасть да фурӯш мекунӣ, мефурӯшаи. Наи тайлано зура 1,5 ҳазор сом акция кардем. S24 1,5 ҳазор сом акция кардем, бардоро. Телефони на дар хонатон беу дорем ку, истифода бурдагӣ беу биёрем, битем, болошунтем, телефони пачка пачка мекунем, бардоро. Магазин якасмон айфони зур овардаги, алиш болошун мекунем. Кадомтон, бардоро, шаҳр Душанбе, ай Кулоб, ай Муминобод, ай сари Хозон, ай Данғара, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон занг мезанем, доставка 1,5 ҳазори бепула, бардоро. Ай шуд кунам, 1,5 ҳазор сом картаи пати, доставка 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, доставка бепула, бардоро. Лайкора бизанед, подписаться кунед. Видеои нав нав мекунем, шумо миёд. Дар паноҳи Худо бошед. Любой телефона миём, метумтон. Лайкора бизанед, бардоро. Ютубда канал дорум, дар Ютуб ҳарфои тоҷикӣ «Телефон ТЖ» бизанед, бардоро. Дар Ютуб ҳарфои тоҷикӣ «Телефон ТЖ», телефони бақувват бақувват таи каналам. Лайкора бизанед, телефони бевотона биёред, дар хонатон бево дорем, биёрем, ман болои шумо телефони пачкатон метам. Дар паноҳи Худо бошед, бардоро.